салом алейкум дӯстони азиз, рӯзатон ба хайру шодӣ бошад. Фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо ва шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред. Ва дӯстони азиз, имрӯза наворе ки ман барои шумо омода кардам бениҳоят муфид аст ва ман хоҳиш мекунам ки то ба охир наворро тамошо кунед ва лайку комментариеро фаромӯш накунед. ин наворро ман барои он сабт кардам дӯстони азиз ки бисёре аз шумо савол додед ки шумо гап мезанед ки дар Фаберлик ин қадар пули калон кор карда мешавад, ин қадар имкониятҳои зиёд аст, вале барои чӣ бисёре аз одамон Фаберлик мебиёянд ва ё даромад гирифта наметавонанд. Бисёре одамон Фаберлик мебиёянд ва ё аз ин ҷо роҳафзода шуда мераванд. Сабабаш дар чӣ аст? Ва имрӯза наворам дӯстони азиз дар ҳамин мавзӯъ равона карда шудааст. Ва имрӯз ман барои шумо плюс ва минуси компанияи Фаберлик кор кардан, бизнес кардан дар ширкати Фаберликро барои шумо ман мефаҳмонам. Инак шурӯъ мекунем. Бинед дӯстони азиз, минусҳои ширкати Фаберлик дар чӣ аст? Яке аз минусҳои калонтарини ин бизнес, ин кор дар он аст ки дар ин ҷа одамое ки ҳадаҳанд, мехоҳанд ки зуд пешравӣ кунанд, зуд муваффақ шаванд, зуд даромади калонда бурӯянд, дар ин ширкат намешавад. Ихел сраза пешравӣ карда намешавад, сраза даромади калонда буромада намешавад. Барои чӣ? Барое ки бисёр меҳнату ҳаракат карданд дар кор, лекин одамо тайёр нестанд ки ҳамин корро анҷом диҳанд. Ана ҳамин минуси калонтаринаш дар ҳамин аст ки одамое ки зуд мехоҳанд муваффақ шаванд, ин бизнес барои одамо нестай. Барои чӣ? Барое ки ва ё мебиёянд дар ин ҷа ҳамун системаи кори, ҳамун роҳҳое ки мо нишон медиҳем, ҳамин корро мегӯем анҷом додан дар кор, ва ё тайёр нестанд ки ҳамин чизҳоро, ҳамин корро анҷом диҳанд. Ва ё даромад мехоҳанд, лекин меҳнат кардан чӣ? На мехоҳанд. Бинед дӯстони азиз, ва яке аз сабаби глобалие ки бисёр одамон дар Фаберлик пешравӣ карда наметавонанд ин аст ки онҳо бизнеса қатъи харидорӣ кардан ё ки тиҷорат кардан перепутат мекунанд. Масалан дар Фаберлик се намуд фоидаи. Якум метавонед ки шумо харид кунед, дуюм метавонед ки тиҷорат кунед ва сеюм метавонед ки бизнес кунед. Бинед, харидори Фаберлик одамеро меянд ки вай просто барои худша мехарад, туҳфа мегирад, тахфиф мегирад, маҳсулоти босифат. Шахсияте ки дар Фаберлик тиҷорат мекунад, вай арзон мегирад, қимат мефурӯшад, ҳамчун фурӯшандае ки дар бозорҳо ҳастае ки ҳамин хел. Фаберлик арзонтар мегирад, дар дигар ҷо қиматтар мефурӯшад. Ва сеюм намуд фоидаи Фаберлик ки бизнес аст. Барои бизнес кардан дар ин ҷа система месозӣ, команда месозӣ, қатъи командат кор мекунӣ, командаи ки командаи одамое ки ба худшона мехаранд, командаи одамое ки тиҷорат мекунанд ва командаи одамое ки бизнес мекунанд. Ана ҳамин гурӯҳ одаморо дар команда чӣ кор мекунӣ? Ҷамъоварӣ мекунӣ. Ва одамоне ки барои худашона мехаранд ё одамоне ки тиҷорат мекунанд, харид мекунанд, мефурӯшанд, ва ё ин ҷа ба меоянд, бора мегиранд, мефурӯшанд, фоидаи калон гирифта наметавонанд, дуруст фурӯхта наметавонанд, масалан ё ки ҳамон корҳои лозимаро анҷом дода наметавонанд, баъдан аз ҳамин бизнес мераванд ва ё намегӯянд ки мо корро нодуруст пеш бурдем, ё ки мо да корро нодуруст фаҳмонданд, ё ки мо дигар имконията истифода бурдем, бизнес не мисол тиҷорат ё ки харидориро, ва ё мегӯянд ки дурӯғ ман дар ин ҷа натонистам пешравӣ карда. Бо як бор дигар гап мезанам. Барое ки дар Фаберлик шумо бизнес кунед, пули калон кор кунед, ин ҷа ба дар коре ки шумо команда кунед. Бе команда шумо дар ин ҷа ягон кор карда наметавонед. Одамое ки мегӯянд ки ман одам ёфта наметавонам, команда карда наметавонам, ай дастам намебиёяд, ихел, барои ин одамо ин бизнес ҷо нестай. Барои чӣ? Барое ки танҳо як гурӯҳи одамо дар ин бизнес пешравӣ карда метавонанд. Ҳамон гурӯҳи одамое ки ва ё дар ҳақиқат хоҳиши сахти иваз кардани зиндагишона доранд, ва ё дигар ягон роҳ нест, бояд ки ҳамин корро гиранд пеш баранд, ва одамоне ки тайёр ҳастанд ки чӣ омӯзише ки ба онҳо медиҳӣ, чӣ роҳнамоиҳое ки ба онҳо медиҳӣ, ана ҳаминҳоро гирифта, аз худ карда, дар амал иҷро карда натиҷа ба даст биёранд. Ва одамоне ки сабри қавӣ доранд, сраза просто так дар ин бизнес шумо пешравӣ карда наметавонед. Агар ки шумо да пули нақд дар кор бошад, дар любое ҷое ки маош метиҳанд, ойлик мегӯянд, ойлик кади рафта кор кардан гиред. Моҳ тамом мешавад, пулта мегирӣ, моҳ тамом мешавад, пулта мегирӣ, ойлик кади. Лекин ин ҷа ба ин хел нестай. Ин ҷа ба шумо барои системаи бизнесона сохтан, командаи орзуотона сохтан, даромади калон гирифтан, шумо да минимум дар коре ки аз як то 3 сола конкретна хушрӯяк меҳнат кунед. Аз 1 то 3 сола ками камаш, шутоби ки даромади хуб да бубурӯед. ҷа просто так сразу намебиёед пешравӣ кунед. Мисол бинед, ҳастанд одамое ки аз миллион
аз миллион нафар як нафар ҳастан одамое ки ҳамин хел сразу мебиёнд пешравӣ мекунанд. аз миллион нафар як нафар. лекин ҳамада ин чиз намешавад. ҳар кас роҳи худашро дорад. ҳар кас бояд ки дар ин бизнес каломе ки мехоҳад пешравӣ кунад то қадамҳои охир то натиҷаро иҷоба ҳаракат кунаду пешравӣ кунад. лекин одамое ки наметавонанд муваффақ шуда ва ё як хатогии аз ҳама бузург карданд ки ҳамин бизнеса парт рафтанд. барои чӣ? барои ки шумо вақте ки ҳаракат кардан мегиред, шумо оҳиста оҳиста таҷриба пайдо кардан мегиред ва вақте ки таҷриба пайдо шуд, шумо да ана ҳамон навъи лозима пайдо мешавад барои пешравӣ кардан, барои тезтар натиҷада расидан. ана ҳамин хел философи Фаберлик дар чи аст? философи Фаберлик дар он аст ки одаме ки сабр дорад, меҳнат мекунад, ҳаракат мекунад, Фаберлик пули зур метиҳад. Фаберлик дар ҳақиқат ширкате аст ки вай дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон қонунӣ фаъолият мекунад. ҳамчун соҳибкори инфиродӣ шумо метавонед фаъолият карда даромадатонро ҳар давоми 21 рӯз, давоми 14 рӯз дар картаатон гиред. ана ҳамин философияш дар ҳамин аст ки бизнес қонунӣ аст. шумо ҳамчун соҳибкори инфиродӣ фаъолият мекунед. плюс боз як хубии калони дигараш дар чи аст ки инҷа дар шумо дӯстони азиз ҳама чиза худатон тоқа анҷом наметиҳед. инҷа ба вақте ки ба командаи мо дохил мешед, инҷа ба шуморо мо мутасаддӣ мекунем. одаме ки 24 соат қад шумо гап мезанад, шуморо меомӯзонад, роҳнамоӣ мекунад. мо шуморо гурӯҳҳои лозимӣ дар дохил мекунем ки дар оҷо омӯзишҳои лозимӣ ҳам мегиред. мо худамон барои шумо омӯзишҳое ки барои шумо дар коранд ки тезтар пешравӣ кунед ҳамаша метиҳем. ҳамаи ҳамин чизҳо шумо дар як гурӯҳи шахсиятҳое ки единамишленникан, яъне одамое ки фикронишон як соҳаи пешравӣ дар рафтагиай, ана ҳамин одамҳо шуморо гирд мекунанд ва шуморо дастгирӣ мекунанд ки пешравӣ кунед. дӯстони азиз, ҳамин чиза хуб дарк кунед. плюс боз як чиз дигар ман мехоҳам гап занам ки дар инҷа шумо бениҳоят таҷрибаи калони зиндагӣ кардан мегиред. бениҳоят ман ин чиза аз опити худам метавонам ки гап занам ки то Фаберлик зиндагии ман чӣ хел буд, баъди Фаберлик чӣ хел фикронии ман, зиндагии ман тамоман дигаргун шуд. барои ҳамин шуморо лозим аст дӯстони азиз ки вақте ки ҳамин бизнеса хоҳед ки пешравӣ кардан қапидед, аввалин дараҷа дар пеши худтон ҳамин хел мақсад монед ки то ба натиҷа баромадан новобаста аз он ки натиҷа чӣ қадар вақти шуморо мегирад, 6 моҳ, 1 сол, 2 сол, 3 сол, то ба натиҷа баромадан шумо меҷангед, ҳаракат мекунед, меҳнат мекунед, заҳмат мекашед. ана ҳамин ҳолата шумо муваффақ шуда метавонед. лекин агар ки шумо тайёрхӯр бошед, тамбал бошед, кор кардан нахоҳед, хоҳед ки ҳамаи корро ба ҷои шумо наставниктон куна, хоҳед ки наставниктон шумо да одам бития бухад ямо одамо худаш кор куна, шумо просто ҳамо барои худтонро бихареде бо оянда ноид кунед, жалоб кунед ки наши дурӯғ будай мада намефора, пожалуйста, ин бизнес барои шуморо нест. ва дар охир ман мехоҳам барои одамое ки моро тамошо кардаистанд нишон диҳам ки марҳамат бинед дар моҳи гузашта наставникои азизи мо чӣ қадар даромад гирифтанд. ман аксошон аз ин тараф мемонам. 121 000 сомон зиёд дар давоми як моҳ аз ширкати Фаберлик. ин даромади ҳақиқӣ аст дӯстони азиз. наставникои мо дар ин бизнес 14 сол мешавад ки кор кардаистанд. дар давоми 14 сол ба ҳамин натиҷа баромаданд. сраза не, дар давоми 14 сол ҳастанд ҳозир бо одамое ки ин натиҷада баромадан. наставникои мо офлайн, яъне рӯбарӯ кор карда пешравӣ кардан. ҳозир интернет пайдо шуда. ҳозир шумо метавонед ки аз хона баромада одамо хати суҳбат кунед, одаморо ба бизнес даъват кунед. на ҳама шуморо қабул мекунад, на ҳама хати шумо кор мекунад, лекин ҳама одамои лозимӣ пайдо мешаванд. ман ёфтум, дигараш ёфт, шуморо меёбед агар ки то ҳамон натиҷаро ҳаракат кунед ва меҳнат кунед. барои одамое ки мехоҳанд дар Фаберлик сидқан пешравӣ кунанд, ҳаракат кунанд ва ҳамкорӣ кунанд, марҳамат ман рақамҳои WhatsApp мемонам, метавонед ки нависед. дӯстони азиз, кора сар мекунем, ҳамаша шумо да мефаҳмонем, пешравӣ калом мекунед. танҳо ва танҳо одамое ки сидқан ҳаракат кардан мехоҳанд, одамои тамбалхуҷа, одамое ки тайёр нестанд ки меҳнат кунанд, омӯзиш гиранд, хоҳиш мекунанд на вақти худатонро гиред, на вақти мора. саломату сарбаланд бошед. худованд нигаҳбонатон бошаду ёру мададгоратон. то бозид.